ассалому алайкум шунавандагон ва ҳаводорони барномаҳои радиои муҳоҷир. барномаи таърих гувоҳ аст, бахшида ба зодрӯзи қаҳрамони наврӯз, чакидае аз зиндагиномаи Буринисо Бердиева, ҳамчун рӯзноманигор, ходими ҷамъиятӣ ва ҳизбӣ. ин бонуи равшанфикри шуҷоъ мебоист имрӯз ба синни 93 қадам гузорад. зодрӯзи қаҳрамони миллат мубораку рӯҳашон шод бод. нақши ин бонуи равшанзамиро шоири шаҳир Бозорсобир чунин ба қалам додааст: қаҳрамони наврӯз зан буд, вале набуд чун зан, муҳтоҷ ба атру рангу равған. ранге ки ба дасту панҷааш буд, ранги тари рӯзномааш буд. чандин сари сол то ба имрӯз дар фикри касе набуд наврӯз. наврӯз савори турна мерафт, шабҳо ки касе набинадаш рӯз. бо нашри 200 мақолаи ӯ, бо кашмакаши 2 солаи ӯ, наврӯзи аҷам фаромад охир аз шаҳпари турнаи муҳоҷир. додоҷон атоуллоев, сардабири рӯзномаи бонуфузи Чароғи рӯз, сиёсатмадор, чунин ёдовар мешаванд: гуноҳи кабира мешуд агар аз озодии матбуот ҳарфе ба забон биёвариму аз Буринисо Бердиева ёд накунем. поягузору сардафтари матбуоти озод дар Тоҷикистон маҳз ӯст. ҳамаи мо дарси озодиро, суханро хор накарданро, суханро нафурӯхтанро ва таслим нашуданро аз ӯ омӯхтаем. эй баҳори нозанин, куҷо шудӣ? дубора рӯи маҳи туро мебинем? навниҳолон ҳама сӯхтанд ё умеди самаре ҳаст? Буринисо Бердиева 3 декабри соли 1927 дар Панҷакент ба дунё омадааст. ҳарду маълумоти олии Бердиева аз мактабҳои ҳизби ҳокими вақти коммунист буд. Буринисо Бердиева дар овони таҳсил дар мактаби ҳизбӣ бо ҳамсабақаш аз Дарвоз, Ҷавҳаршо Раҳматуллоев издивоҷ кард. беш аз 10 сола собиқаи кори ҳизбии ӯ дар Шурободу Кӯлоб гузаштааст. миёнаи солҳои 50 ба Душанбе ба кумитаи марказии ҳизби коммунист гузашт. соли 1958 баъди хатми бахши журналистикаи мактаби олии КПСС дар Москав, вақте ки маҷаллаи Тоҷикистони Абдусалом Деҳотиро барҳам доданд ва ба ҷояш маҷаллаи Васияти Ленин рӯи кор омад ва роҳбариашро ба Буринисо Бердиева доданд. дар соли 1960 ӯ ба сифати сардабири рӯзномаи Маориф ва Маданият нишаст ва дар тӯли 23 сол аз ин нашрия рӯзномае сохт ки бо 70,000 нусхаи нашр дар дили низоми ҳокими коммунист даҳшат андохта сутунҳои ин низоми зоҳиран муҳкамро ларзонд. дар он даврон мақомоти коммунистӣ рӯзномаи Маориф ва Маданиятро ҳатто лонаи оппозитсия ва маркази диссидентҳо, яъне мухолифон, ном мебурданд.
бозор Собир яке аз дигарандешоне ки Буринисо Бердиева дар он лаҳзаҳои мушкил дар канори худ гирифт мегӯяд: ҷави ҳоким бар маориф ва маданияти он солҳо озодихоҳӣ буд ки дар ҳеҷ рӯзномаи дигари он даврон дида намешуд ва ин рӯзнома дар аҳди Буринисо Бердиева ба як маркази асосии бедории миллии он айём табдил ёфт. ҷасорату бараҳнагӯии Буринисо Бердиева буд ки рӯзномаи маориф ва маданият ба фишору ҳамла нигоҳ накарда 23 сол бо роҳбарии худи ӯ пойдор монд. ҳам аз вазоратҳои маорифу маданият ва ҳам аз иттифоқи нависандаҳо эътироз баён мекарданд ки чаро Наврӯзро таблиғ мекунанд. ҳатто мегуфтанд ки шумо мардумро аз роҳ мезанед. фаъолияти Буринисо Бердиева аз ҳеҷ ҷонибе дастгирӣ намеёфт. ҳама норозӣ буд, вале ӯ як авторитет буд. Буринисо Бердиеваро назм намедиданд, албатта ба ягон маъракаи расмӣ даъваташ ҳам намекарданд, аммо аз ӯ метарсиданд, чунки камбудиҳои мақомотро фошофош дар рӯяшон мегуфт. агар вазири маориф ё вазири маданият Меҳрубон Назаров барои мисол ягон кори нодуруст мекард, Буринисо Бердиева тавассути рӯзнома ё дар маҷлисҳои расмӣ беибо танқидашон мекард. ба боварии ҳамсафонаш дар он шароити низоми сахти коммунистӣ ин қадар сол пойдор мондани маориф ва маданият ба ҳайси як минбари бедории миллӣ қабл аз ҳама ба шахси Буринисо Бердиева бармегашт, ки аз аҳволи ҳокимони давр иттилои комил дошт ва ба ҳамин далел касе аз мақомот дар ин 23 соли сардабирии ӯ ҷуръат накард ки ин лонаи дигарандеширо комилан вайрон кунад. ҳамсари Буринисо Бердиева бародари шавҳари Низорамо Зарифова буд. хонум Зарифова, ки он солҳо котиби кумитаи марказии ҳизби коммунист ва баъдан муовини раиси шӯрои олии Тоҷикистон буд, эътироф мекунад ки ҳатто аз роҳбарони аввали ҷумҳурӣ кам касе ҷуръат дошт ки бо Буринисо Бердиева сарбасар шавад. ба кумитаи марказӣ фарёдаш мекардем, насиҳаташ мекардем. Мирзо Турсунзода зиёд насиҳаташ мекард ки тунд нарав. лекин агар ӯро касе аз кор мегирифт, дунё қиёмат мешуд. сахтдаҳон буд, рӯйрост ҳақоратат мекард, андеша намекард, дар рӯят мезад ҳарфашро. лекин коргари хуб буд ва корашро низ хуб медонист. ӯ мегуфт ки ман аз касе наметарсам, чизе ки дар дилам ҳаст ҳамонро менависам. Саидаҳмади Қаландар мегӯяд: ҳайбати Буринисо Бердиева ҳатто баъди барканориаш чунон буд ки 4 моҳи дигар ҳеҷ касе аз мақомоти кумитаи марказии ҳизби коммунист ҷуръат накард бо фармони барканории ӯ пой ба идораи маориф ва маданият гузорад. хархаша аз феврали соли 1983 шурӯъ шуд ва то моҳи июн давом кард. чанд нафарро ба ҷои ӯ таъин карданд, вале ӯ гуфт: агар каси мақбули ман набошад, наметазирам. он замон мехостанд тамоми ҳайати маориф ва маданиятро пароканда кунанд. вале Буринисо Бердиева 3 моҳ истодагарӣ кард ки касеро аз кор наронанд ва билохира Бобо Насриддиновро оварданд ки нисбатан ба дидгоҳи Бердиева мувофиқ буд ва ӯ танҳо баъди ин қабул кард ва умурро ба дасти Насриддинов супурд. қазия бо ҳамин ба хайр анҷом шуд ва бо ҳамин ба фаромӯшӣ рафт. дигар на касе аз ҳукумат ёдаш кард, агарчи хидмати бисёре карда буд. Дорои дӯст мегӯяд: онҳо ки дар кӯраи сонсурии кумитаи марказӣ пухта шуда буданд, таърих гувоҳ астро мутобиқ ба хости замона бо иқтибосҳои фаровон аз Марксу Ленин ҳам зиннат доданд. вале ин дафъа ҳатто чунин замонасозӣ натавонист табари саркӯбии ногузиро аз сари маориф ва маданият
ва Буринисо Бердиева дур кунад. баъд вақти муаллифонро бурда истинтоқ кардан, бархеаш аз имзои худ даст кашид ки гӯё номи онҳоро напурсида дар зери ин матлаб, дар зери ин мақола гузошта бошем. фақат Нозирҷон Арабзода мардона то охир истод. шунида будам ки он вақт радиои озодӣ ҳам инқилоби зиёёни тоҷӣ гуфта дар ин бора гузориш дода буд. баъд Қаландаров мудири шуъбаи таблиғи кумитаи марказӣ омад. рӯзи аз рухсатӣ баргаштани Буринисо Бердиева буд. бобо Насриддиновро ки корманди кумитаи марказӣ буд, дар вазифа монд ва ба тарафи ман гуфт ки агар соли 37 мебуд, ҳамаи шуморо мепарондам. Низорамо Зарифова мегӯяд, Буринисо Бердиева ҳатто ба бемории қатоли саратон ки ба дарахти умраш теша мезад, гардан намедод ва ҳамчунон сарсахтона барои зиндагӣ мубориза мебурд. ба саратон печиду ҷарроҳияш карданд. ин маризияш дуру дароз давом кард. худаш медонист ки саратон дорад, лекин мегуфт ки медонам ки мемирам, вале бигзор ҳар куҷо хоҳам меравам, ҳар чиро ки дилам кашид мехӯрам. бо вуҷуди маризӣ аз ягон намоиши нави театрӣ ё филми нав ақиб намемонд. ҳама ҷо мерафт, гардан намедод ба касалияш, вале хело харобу лоғар шуда буд. Буринисо Бердиева моҳи октябри соли 2003 дар синни 76 солагӣ аз дунё гузашт. ягон расми вижае барои видо бо қаҳрамони аслии наврӯзи мо доир нашуд ва танҳо ҷамъи андаке аз пайвандону наздикон ва ҳамсафони собиқаш ҷанозаи Буринисо Бердиеваро дар оромгоҳи Лӯчоб ба хок супурданд. насли ҷавони тоҷик дар бораи Буринисо Бердиева ва нақши ӯ дар эҳёи ҷашни Наврӯз қариб ҳеҷ чиз намедонад. муносибат ба Наврӯз дар даврони шӯравӣ гуногун буд. дар сатҳи расмӣ онро ҷашн гирифтан манъ буд, зеро мақомот чунин меҳисобиданд ки Наврӯз боқимондаҳои гузаштаи феодалӣ ба решаҳои мазҳабӣ аст ва кӯшиши таблиғи анъанаву суннатҳои миллии ниёгон бо айби миллатгароӣ таҳдид мекард. он солҳо рӯзноманигор, муҳаррир Буринисо Бердиева аз Тоҷикистон ҷуръат кард ки дар бораи таърихи ҷашни Наврӯз сухан гӯяд ва ин як пораи хурди матолиб дар расонаҳои тоҷикӣ набуд. аз соли 1966 инҷониб ҳар шумораи он ки 21 март нашр мешуд, пурра ба Наврӯз бахшида мешуд. рӯзноманигорон дар бораи анъанаҳои халқи тоҷик ки мустақиман ба ин ҷашн марбутанд нақл карданд. шеърҳо ва аксҳои бахшида ба Наврӯзро овехтанд. ин аст ки Буринисо Бердиева қаҳрамони халқии Наврӯз шуд. ҳарчанд албатта Бобоҷон Ғафуров, Садриддин Айнӣ, Абулқосим Лоҳутӣ, Мирзо Турсунзода, Боқӣ Раҳимзода ва дигар нависандагон ва шоирони Тоҷикистон ҳанӯз дар сафи пеш буданд. сарфи назар аз он ки ҳар як шумораи маориф ва маданият зери фишори мақомот бароварда шуда буд ва кӯшиши зиёде барои бардоштани сармуҳаррири номатлуб вуҷуд дошт, аммо ҷасорати Бердиева ба ӯ имкон дод ки дар тӯли 23 сол роҳбари нашрия бошад. ҳар дафъа роҳбарияти вазорати маориф моро сарзаниш мекарданд ва онҳо дар иттифоқи нависандагон норозигӣ баён карда гуфтанд ки мо Наврӯзро таблиғ мекунем, ҳатто гуфтанд ки мо мардумро гумроҳ карда истодаем. хусусияти ӯ дар он буд ки вай дар худ як қатор шахсиятҳои бузурги адабиёти тоҷикро ҷамъ овард ки ҳисси баланди ифтихори миллӣ доштанд ва барои мақомоти он замон номатлуб буданд. бозор Собиқ ва Ҷумъа Одина шахсиятҳоро гирд оварда буд, дар ҳоле ки маориф ва маданият рӯзномаи ҳизбӣ буд.
фаридуншо раҳматуллоев киноактёр набераи Буринисо Бердиева бибиашро чунин ёдовар мешавад: дар бораи бибиам соатҳою рӯзҳо суҳбат кунем ҳам кам аст. вай зани хеле қавиирода буд. ҳама аз ӯ метарсиданд, на танҳо дар хона, балки дар ҷои кор. ҳангоми зуҳури вай ҳатто мансабдорону шахсиятҳои маъруфи кишвар ба таваҷҷӯҳ нигаристаанд, зеро вай ҳамеша дар бораи камбудиҳои мақомот мустақиман сухан мегуфт. ба туфайли кордонӣ ва ҷасорат вай дар кишвар дорои обрӯи бузурге буд. зиёда аз 20 сол вай рӯзномаи ҳизби маориф ва маданиятро роҳбарӣ мекард. вай ватандӯсти ҳақиқӣ буд. бо шарофати ин сифат вай тавонист ки ҷашни наврӯзро дар тоҷикистон эҳьё кунад, ки дар замони шӯравӣ паси парда таҷлил карда мешуд. соли 2003 Буринисо Бердиева дар синни 76-солагӣ аз бемории саратон вафот кард. зодрӯзи қаҳрамони наврӯз мубораку рӯҳашон шод бод. барномаҳои радиои муҳоҷирро дар расонаву сомонаҳо пайгирӣ кунед. тансиҳативу